Ростига бисёри бародаро Lexus ES солои нав шахоиш карги буданд. Марамат бародар навин барои шумоай ҳолати беҳтарин шаи уфтагим ва барои шуморо имрӯз пешкаш мегардонам. боварӣ дорам ки барои ҳамаи шуморо ҳамин мошин маъқул мешавад. тамошо кунем бо худатон аз нархи навош бохабар мешавем. ҳатман фикротонро оиди нархи навош дар комментария бинависонед. ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. бародарони азиз, имрӯз рӯзи шанбе буд. мо ба мошинбозор душанбе рафтем, якчанд мошинҳои гуфтагии шуморо сиёмка кардем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. ва хоҳиш мекунам дастгириро фаромӯш накунед, яктаи лайка бигзорен, фикротонро дар комментария бинависонед ва навро то охира тамошо кунед. бароз дига мошинам камтар даромадагӣ буд ва рӯзи якшанбе боз ба мошинбозор меравем. боварӣ дорем ки мошинҳои гуфтагии шуморо сиёмка мекунем. саломат бошед. Lexus ES 350 бародаро, хуб якта ҳолати хуби хубаш 2019 сола. 2019 сола састани хуби хубаш объёми 7.5 қати тамошо кунед. ҳамаи навортош кор мекунад. бензини холӣ. ҳозир як салон шо мегирам. Даро электропакетан обогрев сидений, мультирул, автомат, старт-стоп ҳам ҳаст. 220 000 пробег дора. Лукам дора, тамоми навотош ҳастанд. задни камера ҳам ҳаст. бавону ҳамаш нава. эне ака чанд гуфти ира нақша? Нақша 55 000 $, бо муомила дурохта. номро тамегӯ ака. 98 88 81 88. хуб, ман номрои акара мемонам. занг занен касоида ки маъқул мешава. ҳолати хуби хубшай навовардагианд, солои наваш ҳамаи навотош ҳастанд. 2019 сол. Mercedes C-ка 99 сола. объёми 1.8 қати тамошо кунед. 4 та балонам. инҷа тонировкаш ҳам ҳастад. гази бензинаи састани хуб шаёз як салонша мегирам. тамошо кунед. чухоло ҳамаш наван. механикай коробкаш механика 195 000 пробег дора. кондиционерш ҳам кор мекунад, печка ҳамаш ҳаст. туш ҳаст, кор мекунад. моторшон тамошо кунед. ба нақша чанд гуфти рака?
70,000 با سودا میکنم 70,000 با مومیدم درو ها نمرو تامی بکن عمر انوجه نرسته نمرو هستن 559 نمرو 559 51 25 25 زنگ زنگ قطون مومیده خوبا میکنه سیچکا ساستانی خوب شد های بافتونم میبینید در کامera Opel Astra бавдаро хуб некта ҳолати хуби хубаш тамошо кунем 2008 солай авёми як 6 хати 4 та балонав уҷа танировкаш аста я солан рӯз як салон шамагидо тамошо кунем чихулу ҳамаш нава Daro elektropaketan, коробкаш механик, чехолош нава. نقشه چند گفتی رقم؟ 68,000 با مومیدم درو کنم میبینه شیا نمرو رامونو میشه نمرو رامونو میشه همون نمره من گیر مونش آره غریبی هفتولای هفتولای گیر مونش آره غریبی نمروش 907 36 16 36 زنگ بزنین اکم بو برای غریبو را با یک چنین چه ارزونم میکنه ساسیانی خوب شد واگونیش های بختونم در کامیرا میبینید بچه تنیروفکا خطی مرسدس سیچکا 97 سال همونجا کنید ساسیانی خوبش объёми 1.8 қати объёми 2 буда ка объёми 2 қатия я салон шама мегирам тамошо кунед механик кансанаш кор мекунад лукам дора печкам ҳаст кожа обза фул газ бензина не ки газ қати гаштаг нест бензин хай мега гаштагим хай бо хунам бо мебинед ба чанд фира 65 та бо савда 65000 бо мобилан дора номро акара мемонам занг занин ҳам номро тамегӯ 900 91 91 77 77 92 92 хома номро акара мемонам занг занин касодаки сечка таҳакура 97 Astra карама мавдаро хуби накта на наҳм солай ҳабём 1.6 қати тамошо кунед бензини холи ано бензини холи хай ҷабо ака мега ки аму шуҷоат агар одам боша ҳамин видеоро тамошо куна акай ки акай ахтам мега падаркаш мекуна тамошо кунед мошин барои аму шахса агар аму ғарибӣ кадоме ки
тамошо мекунед акаши шудува гуфтанӣ як салонча мегиранд тамошо кунед як шаши инжекторай 4 та балона як шаши простоя ди электропакет коробкаш механик чехолошам наван Abdullah. Ya sen nava da zor, da sana zor. Şah. Hayır. Arkam ayaksı. Bana akşam çan gufti da. 54 zor bu muamilam duru kan. Ham nomro tame gö. 904 08 52 хумон номро якара мемонам касода ки аслаҷи дар турай зангани қайқон мулам мекунам хай бохтун мебинед састияниша